салом дӯстон, имрӯз сомонаи мо дар яке аз марказҳои тиббии замонавӣ қарор дорад, ки дар ин ҷо тамоми бемориҳо бо усули наву замонавӣ муолиҷа карда мешавад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди диамет ҳанӯз соли 2012 таъсис ёфта, яке аз ширкатҳои бонуфузи тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад. Он бо навтарин таҷҳизоти тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, дар оғоз ҳамчун лабораторияи насли нав фаъолият менамуд. Ширкат дар тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ шуъбаи худро дорад. Соли 2017 дар заминаи лабораторияи машҳури диамет маркази тиббии табиати солим таъсис ёфт, ки беҳтарин мутахассисони соҳаи тибро гирд овардааст. Дар ин ҷо дар баробари ташхис мизоҷон ҳамчунин ба табобати босифат фаро гирифта мешаванд. биёед аз табибони ин дармонгоҳ пурсон мешавем. табиби дараҷаи олии Бобоҷонов Ҷумъа Нуманович яке аз табибони машҳури маркази тиббии диамет ба шумор рафта. Блефаропластика, ринопластика, риносептопластика, отопластика, фейслифтинг, бровлифтинг, хелопластика, липосаксия, липолифтинг, мамопластика ва дигар амалҳои нозуки марбут ба ҷарроҳии пластикиро бо сифати баланд анҷом медиҳад. Ин табиби номдор ҳунару маҳорати худро дар Туркия такмил дода, нуқсонҳои модарзодро низ бо роҳи ҷарроҳии пластикӣ бартараф карда метавонад. Ман Бобоҷонов Ҷумъа Нуманович собиқаи кори 20 сол дорам. Дар соҳаи пластический ва реконструктивӣ фаъолият менамоям. Дар ин клиника ташхисотҳое ки барои гузарондани ин гуна амалиётҳо лозим мебошад дастрас гардидааст, ки ба замони муосири ҳозира ҷавобгӯ мебошад. Солҳои пеш беморон ба хориҷи кишвар оиди ин масъала мерафтанд, ҳоҷати рафтан ки ниёз надоранд ва бинобар сабаб ки ин амалиётҳо аллакай дар солҳои охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо як натиҷаи дилхоҳ гузаронда мешавад. табиби дигари ин марказ Мингилиева Анора донишкадаи тиббии Тоҷикистонро аъло хатм намуда, бо истифода аз усулҳои замонавӣ ЭКГ, ЭХОКГ, Доплер гирифторони бемориҳои дилро ташхис ва табобат менамояд. ман Мингилиева Анора Рамилевна, духтури кардиолог дар маркази тиббии диамет мебошам. агар шумо ҳамихе шикоятҳо ба монанди баландшавии фишори хун, дарди қафаси сина, номураттаб кор кардани дил ё ин ки тез кор кардани дил дошта бошед, ҳатман ба маркази тиббии мо муроҷиат кунед. уролог эндауролог Асоев Расул Раҳимович бошад. Иллат ва бемориҳои гурда бо усулҳои замонавие ки дар Олмон омӯхтааст табобат мекунад. хушбахтона тамоми беморон баъд аз ҷарроҳиҳои гузарондаи мо хушҳол ба хона ҷавоб дода мешавад. дар ин марказ ҳамчунин бемориҳои асаб табобат карда шуда. Асабшиноси бо таҷриба Саид Фрайдун Сафиулло ба мизоҷон хизмат мерасонад. салому алайкум. Саид Фрайдун Сафиулло ҳастам, духтури асабшиноси маркази тиббии диамет. агар шумо аз дарди сар, сарчархзанӣ, дилбеҳазорӣ, камхобию бехобӣ, тезмондашавӣ, сустии умумӣ азият кашед, барои муоинаи муосири тиббӣ ба маркази ташхису табобатии диамет муроҷиат намоед. бояд гуфт, ки дар ин даргоҳ на танҳо иллатҳои сабук, балки ҳамзамон бемориҳои вазнин, ки бо сабаби нуқсонҳои системаи асаб маъюб гаштанд ё дасту пойҳояшон ҳаракат намекунанд, ба табобат фаро гирифта мешаванд. хулоса, диамет яке аз марказҳои пешрафтаи тиббӣ буда, дар ин ҷо тамоми дардҳои шумо дармон меёбад. дар ин марказ ҳамарӯза табибони баландихтисос ба муолиҷаи бемориҳои асаб, гурда, ҷарроҳии пластикӣ ва дигар намуди бемориҳо ба беморон хизматрасонӣ менамоянд.